Civica baroi dastgiri группа ему, студия ему, умуман хидимо да комментария закрепить каргай метонен подроем результати мора нишон. Yo, Раликама, да студия Rest Records. KTNK Music. Yo, барои тай, эшқи аввал охири ма, эс сабаби хестани ма, гӯш кар. масти шароб шидам вақте оно омедам кард хидаш рафта хаёлҳои ю дуруни рэпам кард 6 сол ёдаш фақат номаш фақат дардаш фақат нағзам дид нағзаш дидам ба аинда бад фребам кард раш дурунам да то мехӯрдак нилуки ҷо бидӣ нафаҳмидам душмани ки вада ки ҷон бидӣ саргузашти мо ба чӣ анҷом ёфте навниёлам ты ғуломи кавалер ти ба ёда да чиёлам қадим хирсам бидӣ ай дига одам бидӣ ты надонистам бедилу бепарвои беғам бидӣ ты понд бидай гапот корот рафтору ваъдаҳотам ма ту вори духтара надида будам ҳаётам ада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидак бисёради ошиқи неавол кайф ворид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавада қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидак бисёради ошиқи неавол кайф ворид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавада қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мухлисима ки бадани тура мехоҳад она кама ёдаме медона ҳаёти рамазона ҳаёти ишқу ошиқима даври пасанима даври хидмата пеши нилуфар фақат пасанима то дарс бучидана ай қафош да тамошош баъди дарс да таги хонаш да мошини он бош музикои дӯст медоштаи ю баланд калон када чӣ хел дилта бурдане ишқи ма калон када оқибат балои ҷон шиди ғам меҳмон шиди мада просто ҳамсинфу уда нилу ҷон шиди риштаи муҳаббатим кандак ба мара бандидор шид фақат ӯ намерасид фақат ҳамӯ дар кор шид чанд праздник зод рӯзум чанд ҳазор шав рӯзум бе ӯ гузаштак рафт чӣ хе барош насӯзум тақдир да ёши киштим ғарқ ши дарё да киштим тиллои хости вақте дил да сохтамат қасри ғишти айфи хирсаки бурдайма ты дидай даҳтаҳо шаглои қиматат миёрам парторали ка глоша натешоном мобу пусан уво ранги дила де ҳаром чӣ хе тоқат кардӣ набуд мушкилат ма азоб мекашидам шабой бехоб медидам суратҳои ришта сайда ма даварзоб медидам хиёлат намесӯхтам хиёлат талам намекард алам намекард гар ишқат мара гаранг намекард пишти ты чӣ дошт ки ҷое рафти раҳат бурдум ту мухлиси репа дива ма сари репа хурдум овоз ма расонда тонистам ахир ма да гӯшат аёдат набирор соф намекунам фаромӯшат хомӯш буд вақти рафтанат рал нагуфт гапоша хоҳӣ мақсадша фаҳмидан гӯш ку ҳамаи репоша ҳар як тижданам ё ки дода ё ки задай пастат ты кавги маст шидӣ магар ги тоқа бар қастат Toca bar castet.